дуруд ба кулли ихлосмандони синемо. пешниҳоди шумост нашри навбатӣ барнома асрори филмофарӣ бо мавзӯи хеле ҷолибу шавқовар, яъне истифодаи автомобилҳо дар рӯи навор овардани филмҳо. имрӯз бояд дӯстони азиз қоил шуд ки зиндагиро бидуни автомобил тасаввур кардан хеле душвор аст. чун кино ҳам як ҷузъи ҳаёти мост, пас ин ихтирои инсоният хеле содаву осон ба экрани синемо роҳ ёфт ва табист ки онро ҳеҷ гоҳ тарк карданӣ нест. аммо тарзи истифодаи автомобилҳо дар филмҳо гуногун аст. баъзе онҳоро хеле эҳтиёт карда, аксари дигар гаронарзиштаринҳояшонро несту нобуд мекунанд. хулас дӯстони азиз, имрӯз мо дар ин барнома атрофи истифодаи автомобилҳо дар рӯйнавор овардани филмҳо барои шумо маълумот медиҳем. бояд мебинем ки ин мавзӯъ чӣ сирре дорад ва то имрӯз тайяргарон чиро аз мо пинҳон медоштаанд. имрӯз дар барнома навъҳои гуногуни автомобил барои сабти саҳнаҳои пойгаҳ дар филмҳо, фарсаж ва истифодаи автомобилҳои гаронарзиш ва муносибати бераҳмонаи тайяргарон нисбат ба онҳо, сохти автомобилҳои зиреҳпӯш барои сабти саҳнаҳои мураккаб дар филми пойгаи марговар, трансформерҳо, филме ки дар шикасту рехти мошинҳо рекорд гузошта, то кунун онро касе нашикастааст. ҳамчунин аз мошинҳои дастнорасе мегӯем ки иштибоҳан дар рафти наворбардорӣ хароб шуданд. ин рӯйхати нопурраи маълумот аст. машҳуртарин офарида дар ин мавзӯъ метавон филми ҳунарӣ «Фарсажро» муаррифӣ кард, ки то имрӯз дар 9 қисм пешниҳоди бинандаҳо гардонида шудааст. албатта яке аз сабабҳои силсилавӣ шудани ин филм пеш аз ҳама дар иҷрои амалҳои мураккаб ба воситаи автомобилҳо дониста мешавад, ки то кунун ҳар як қисми онро боз ҳам ҷаззобтару ҷолибтар мегардонанд. иловатан буҷаи ҳангуфти шумораҳои ин лоиҳа имкон медиҳад, ки тайяргарони он дар сабти чунин саҳнаҳо ҳеҷ чизро дареғ надоранд. ин буд ки дар қисми аввали филм 78 автомобил дар рӯбарӯи бинандаҳо ба таври воқеӣ хароб карда шуданд. мувофиқи охирин маълумоти ҳафтаномаи The Hollywood Reporter, то имрӯз дар ҳамаи шумораҳои «Фарсаж» наздики 1500 автомобили сабукрав истифода шуданд, ки аксарашон пурра корношоям гардида, 169 тои дигар таъмирталаб шуданд. ҳамчунин 37 навъи автомобилҳои гуногун, дар мисоли автобус, мошинҳои боркаш, автомобилҳои ҳарбӣ ва чанд навъи дигар дар таҳияи ин лоиҳа ба кор бурда шуданд. аммо шумораи рекордии истифодаи автомобилҳо дар «Фарсаж 7» ба қайд гирифта шуд. дар ин қисми филм 340 навъи автомобилро истифода намуда, 230 тои онҳоро пурра хароб карданд, аз ҷумла чанд Mercedes Benz сиёҳ, Ford Crown Victoria, Mitsubishi Montero ва чанди дигар. ҳамчунин дар «Фарсаж 7» як автомобили Lykan Harper Sport аз ширкати W Motors нобуд карда шудааст, ки арзиши он $3.5 миллион ташкил медод. дар сабти саҳнаи пойгаи автомобилҳо, ки дар роҳи кӯҳии Монрахи штати Колорадои Амрико сурат гирифт, 40 навъи автомобилро хароб намуданд, ки бо нишондод порчаи мазкур серхароҷоттарин қисмати филм ба қайд гирифта шуд. طبق معلومات فیلم‌آفران تنها 10% فیلم را آرایشات کامپیوتری تشکیل می‌دهد که این هم برای نصب کردن رسمان‌های در اتومبیل‌ها نصب گردیده و وارد کردن پس منظر علاوه‌ای با کار برده شد. یعنی از این بر می‌آید که 90% فیلم به طور واقعی ثبت شده است، از جمله صحنه‌های پایگاه اتومبیل‌ها.
ногуфта намонад ки тамоми амалҳои мураккаби филм аз ҷониби каскадёрон анҷом дода шуданд. яъне танҳо дар тасвирҳои калон ҳунармандони асосиро истифода намуда боқимондаи кор ба зиммаи онҳое буд ки аз хатарнокӣ тарсиданд, хоси онҳо нест. акнун биёед мегузарем ба ифшои сирру асрори саҳнае ки дар он автомобили $3.5 миллион яъне Lyken Harper Sport қурбон гардид. Ого! $3,5 миллиона. Lyken Гиперспорт. Разгон до сотни меньше, чем за 3 секунды. Кузов из углеволокна. Таких всего 7 штук во всем мире, и этот парень держит ее взаперти. Нет ничего печальнее, чем зверь, запертый в клетке. Хочу дать этому принцу по морде. Ладно. мувофиқи хатти сюжет сабти ин қисмати филм бояд дар шаҳри Абу-Даби, Дубай сурат мегирифт. аммо ба таври воқеӣ сабт кардани чунин ҳолат табиист ки ҳеҷ имкон надорад. аз ин рӯ сабти ин порча дар декоратсияи сохта ҷараён гирифт. барои бо суръати баланд аз бино берун кардани автомобил аз дастгоҳи фишордиҳандаи худсохте истифода намуданд. порчаи ба замин афтидани онро бошад дар иҳотаи храмаке сабт карданд. навурбардории ин қисмати филм бошад барои тайяргарон хеле мушкил буд, зеро тамоми амалҳо бояд дар як дубл сабт мешуданд. аз ин рӯ ҳар як дақиқаву сония ба инобат гирифта мешуд. дар натиҷа чунин саҳнаи диданӣ рӯи экран падид омад. Подышать свежим воздухом. Сейчас его будет очень много. Поехали, вперед! яке аз саҳнаҳои мураккаби дигари филм ба воситаи парашют ба замин партофтани автомобилҳо дониста мешавад ки сабти ин ҳолат ва қисми дигар дар кӯлоҳҳои навурбардорон насб шуданд. сабаби чунин ранг гирифтан бармеояд ки ҳолати нишон додани ҳунармандон дар чунин саҳна дар иҳотаи храмаке сабт шудааст. барои ин онҳо дар крани махсус автомобилро насб намуда саҳнаи даркориро сабт карданд. сабти саҳнаи ба садама дучор шудани автобус ва аз лаби ҷарӣ раҳо ёфтани қаҳрамони Пол Окер низ ба таври воқеӣ дар макони табиӣ навурбардорӣ гардид. чеҳраи Пол Окер бошад ба воситаи технологияи забти ҳаракат дар филм ҷой дода шуд, зеро замоне ки ин ҳолатро сабт мекарданд ҳунарманд дар қайди ҳаёт набуд ва лозим омад аз каскадёр истифода намоянд.
филмофарон саҳнае аз ҳама мураккаби ин лоиҳаро метавон дар қисми ҳаштуми он вохӯрд. Аниқтараш сабти саҳнаи пойгаи автомобилҳо дар Исландия ки болои кӯли обаш ях шуда сурат мегирад. Таркишҳои ҳайратовар бе истифодаи оройшоти компютерӣ, шикасту рехти гаронтарин автомобилҳо, амалҳои марговар ва ҳазору як майда чӯйдаи дигар имкон медиҳад ки ҳангоми тамошои ин порчаи филм аз экран чашму дил канда натавонӣ. Бояд иқрор шуд ки сабти ин саҳна барои тайяргарон хеле мушкил буд. Пеш аз оғози кор гурӯҳи махсусе барои муайян намудани қабати ғафсии ях ва тобоварии он барои бардошти чунин вазнҳо сафарбар карда шуда пас аз ин ба сабт иҷоза доданд. Яъне маълум шуд ки қабати 6 сантиметраи ях ба ҳама таркишу пойга тобовар аст. лекин бо вуҷуди ин ҳама масъулин аз ҷумла кормандони ёрии таъҷилӣ рафти сабтро назорат мекарданд то мушкилие пеш наояд. ҳамин тавр сабт шурӯъ гардид. маврид ба зикр аст ки бори аввал дар таърихи кинематография маҳз дар ҳамин филм яку як бора 16 автомобил болои ях дар як маврид истифода шуданд. аз ҳама нақлиёти гаронвазн дар таҳияи ин саҳна танки ҳафтона ба ҳисоб меравад ки ҳар лаҳза ғарқ шудани он аз эҳтимол дур набуд. аҷибияш дар ин ки чунин саҳнаи мураккабро ба воситаи автомобилҳои гаронарзиш сабт менамоянд, аз ҷумла бо ламборҷини. бо вуҷуди дар он ях даромадан хушбахтона ламборҷини зарар надид ва онро барои сабти тасвирҳои калон дар хромакей низ ба кор бурданд. аммо ин ҳама барои чунин мошини дастнорас бераҳмие беш нест. лекин ин гуфтаҳо ба таҳиягарони филми мазкур дахл надорад. вагарна чаро чунин фидокорӣ дар ҳоле ки садҳо нафар пушти чамбараки ламборҷини нишастандро орзу мекунанд? бояд гуфт ки маҳз барои ҳамин ҳиссиётро дар дили мо бедор намуданд филмофарон аз гаронарзиштарин автомобилҳо истифода карданд. хулас шикасту рехти беҳтарин автомобилҳо ва иҷрои амалҳои мураккаб аз ҷониби каскадёрону наворбардорон дар таҳияи ҳама қисмҳои ин филм ифодагари он аст ки санъат қурбониро талаб мекунад. воқеан агар чунин намебуд пас чӣ гуна фарсаш бо ба даст овардани 5.9 миллиард доллар мақоми аввалро дар феҳристи сердаромадтарин лоиҳаҳои ширкати Universal касб мекард. машҳуртарин филм дар ин мавзӯъ метавон пойгаи марговаро ном бурд ки то имрӯз дар 4 шумора пешниҳоди бинандаҳо гардонида шудааст. аввалин қисми ин филм соли 2008 пешниҳоди бинандаҳо гардид ки нақши марказиро дар он ҳунарманди машҳури амрико Джейсон Стейтем иҷро намудааст. ҳунармандро лозим омад барои иҷрои нақши Франкенштейн дар таҳияи ин лоиҳа аз вазни зиёдатии худ даст бикашад, яъне давоми 3 моҳ тамринҳои тӯлониро пушти сар намуд. аммо дӯстони азиз, мо аз мавзӯъ дур намеравем ва набояд фаромӯш кард ки саҳми автомобилҳо дар рӯи навор овардани ин филм хеле назаррас аст. танҳо дар шумораи аввали ин лоиҳа 30 автомобили гуногунро истифода намуданд ки яъне қимати ҳар яки онҳо $300,000 ташкил медод. рафти сабтро бошад 85 муҳандиси техникӣ назорат мекард. вас бояд мебинем ки ин офарида чӣ сирре доштааст. филми аввал дар ин мавзӯъ соли 1975 дар коргардонии Пол Бартел бо номи Пойгаҳои марговар 2000 рӯи навор оварда шуд ки бо саҳнаҳои хатарноку диданияш барои сохти 4 филми баъдӣ заминаи асосӣ гузошт. яъне таҳиягарони қисмҳои баъдиро мебоист аз роҳу усулҳое истифода баранд ки ҳисси марговар будани пойгаро дар экран ба бинанда дода тавонанд. амалӣ шудани ин мақсад албатта ки бе истифодаи мошинҳои худсох ва пулемёту дигар аслиҳаҳои гуногун ғайриимкон буд. аз ин рӯ барои сохтани чунин мошинҳо 85 муҳандиси техникӣ ҷалб шуда 30 автомобили фавқулода пурқувватро сохта барои сабт омода карданд. тамоми амалҳои хатарноки филм аз ҷониби каскадёрон анҷом дода шуд. барои сабти тасвирҳои калон бошад аз хромакей истифода намуданд. наворбардории тамоми саҳнаҳои филм ба таври воқеӣ сурат гирифт ки чунин тарзи кор сабаби хароб шудани қисми зиёди автомобилҳо гардид. пойгаи марговар идеяи навро дар ин мавзӯъ боз намуд. минбаъд таҳиягарон қарор доданд ки тамоми рафти воқеаҳои филмҳои баъдиро дар ҳамин зиндони низомаш сахт бо усулҳои тамоман мураккабтар
наворбардорӣ намоянд. Action! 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 пешниҳоди навбатӣ яъне пойгаи марговар 2 соли 2010 аз ҷониби тайягари ҳолландии Royal Rene рӯи навор омад, ки дар фарқ аз филми соли 2008 дар он автомобилҳои воқеан гаронарзиш истифода шуданд. аммо барои ба мавзӯъ мутобиқ намудани онҳо лозим омад намои зоҳирияшонро тамоман дигар намоянд, яъне автомобилҳои оддӣ ба автомобилҳои зирехпӯш табдил дода шуданд. дар маҷмӯъ 10 мошин аз қабили Ford Mustang, Porsche 911, Pickup Ram, BMW 7 Series, Pontiac Firebird, Jaguar XLS барои сабти саҳнаҳои хатарноки филм истифода шуда хароб гардиданд. ду филми баъдӣ дар ин мавзӯъ низ айнан бо ҳамин усул рӯйнавор оварда шуданд, яъне силсилавӣ шудани филм имкон дод ки рақобат миёни тайягарон боз ҳам шадидтару ҷолибтар гардида бинандаҳо шоҳиди амалҳои хатарнок дар автомобилҳо гарданд. дар истифодаи автомобилҳо ва нобуд кардани онҳо то имрӯз ҳеҷ филме ба лоиҳаи трансформерҳо баробар шудан наметавонад. мувофиқи баъзе маълумотҳо дар ҳар як шумораи он Майкл Бэй то 500 мошиниро истифода намудааст, ки қисми бештарашонро мошинҳои гаронарзиш дар бар мегиранд. шурӯъ аз соли 2007 то 2017, яъне давоми 10 соле ки ин лоиҳа дар 6 қисм сабт гардидааст, тайягарон 2500 автомобилро истифода намуда пурра корношоям карданд. албатта худи трансформерҳо ба воситаи компютер тасвир шуданд, аммо сабти қисми зиёди саҳнаҳо ба таври воқеӣ сурат гирифтаанд. ба андешаи Стивен Спилберг, яке аз продюсерони ин лоиҳа Майкл Бэй барои сабти ана ҳамин филм ба дунё омадааст. воқеан ин андеша ҳақиқат дорад, зеро касе наметавонист ғайр аз Майкл Бэй чунин саҳнаҳои ҳаяҷоноварро барои мо нишон бидиҳад.
бештари вақт онҳое ба чунин таваккалкорӣ, яъне хароб кардани автомобилҳо дар рафти сабти филм даст мезананд, ки буҷаи лоиҳаашон калон бошад ва аз масрафи зиёд чашмашон напарад. аммо ҳастанд филмҳои дигаре, ки дар онҳо танҳо нусхаи чунин мошинҳоро истифода мебаранд, лекин ин хоси филмҳои брендин нест. дар идомаи барнома дӯстони азиз, мо аз истифода ва харобкунии чанд автомобили гаронарзиш дар рафти сабти филмҳо барои шумо маълумот медиҳем. аҷоибиаш дар он аст, ки бештари ин гуна автомобилҳо берун аз филмнома, яъне иштибоҳан бо ҷурми беэҳтиётии ронанда ба садама дучор шуд. истифодаи автомобили Lamborghini Aventador дар қисми панҷуми филми Чормағзи дандоншикан. арзиши ин навъи автомобил $445,000 дар бар гирифта, муҳаррики он дорои 700 қувваи асп мебошад. тибқи маълумоти тайягарон, дар сабти ин қисмати филм 518 автомобилро истифода намуда корношоям карданд, ки маблағи умумии онҳо $11 миллион ташкил медиҳад. иловатан ширкати Mercedes якчанд автомобили худро ройгон барои сабт дар саҳнаҳои мушкили филм пешниҳод намуд. тавре дар як мусоҳиба коргардони филм Ҷон Мур гуфтааст, худ дӯстдори автомобилҳои гаронарзиш мебошад, аммо тоқати дидани хароб намудани онҳоро надорад, хусусан автомобили навъи Lamborghini Aventadorро. иштибоҳан харобшавии Chevrolet Camaro дар сабти қисми сеюми филми Трансформерҳо. автомобили мазкурро, ки муҳаррики он дорои 405 қувваи асп мебошад, тайягарон бо қимати $57,000 харидорӣ намуданд, аммо хароб намудани он аз нақша берун сурат гирифт. дар филм ба хубӣ дидан мумкин аст, ки чӣ гуна Chevrolet Camaroи зард ба Chevrolet Tahoe дар яке аз хиёбонҳои Вашингтон бархӯрда пачақ мешавад. тибқи филмнома Chevrolet полисҳо набояд дар кадр намудор мешуд, аммо полисҳои воқеӣ чунон шитоб доштанд, ки рафти сабтро пай набурда аз майдони наворбардорӣ гузар карданд, ки дар натиҷа ба садама оварда расонид. полисҳоро бо ҷароҳатҳои вазнин ба беморхона бурданд. мошин бошад аз зеҳни бинандаҳои кунҷков паноҳ карда шуд. ба дохили кӯли гарда афтонидани автомобили тамғаи Aston Martin DBS дар филми Агент 007. ин воқеа ҳангоми наворбардории охирин саҳнаи филм дар моҳи апрели соли 2008 рух дод. ронанда дар майдони наворбардорӣ бинобар намноку лағжон будани роҳ мувозинатро гум намуда автомобили $180,000-ро ба садама дучор намуд. дар натиҷа ронанда бо ҷароҳати сабук ба беморхона бурда шуд ва мошинро бошад ба воситаи автокран аз об берун намуданд. имрӯз бо ин рақобате, ки дар соҳаи синемо хусусан таҳияи чунин филмҳо ба назар мерасад, метавон хулоса кард, ки дар оянда боз ҳазорҳо автомобил қурбони кино хоҳад шуд. ҳамаи ин танҳо ба хотири он аст, ки мо ҳангоми тамошои ин гуна филмҳо ба завқ оему аз экран чашм кандан натавонем ва албатта набояд фаромӯш кард, ки ин танҳо тиҷорат аст ва филмофарон даҳо маротиба аз масрафи кардаашон фоидаи бештар ба даст меоранд.
دوستان عزیز، در همین جا رسیدیم به فرجام نشر نوبتی برنامه سرای فیلم فاری. امیدواریم که موضوع شوق‌آور بود و شما توانستید که ما را از اول تا آخر همراهی نمایید. برنامه را من اکبریار و جمع همکارانم برایتان آماده نمودیم. تا دیداری بعدی، سربلند باشید دوستان. خیر.